ассалому алайкум. Бародарон, хоҳарон, апоҳо, бачаки ма Каймарҷон касали раги хун мебошад. Касе ки метавонад дар ҳамин моҳи шариф бачаи мара ёрдам кунад. ҳамин каса ози мо дар больницаем уколдорбоша гирифтестем, химиёша гирифтестем. кадоми одамое ки хайр кардан янам бачаки ма илтимос ёрдами хитона бирасонем. зурум намераса 1 солу 3 моҳ шуд ки мо дар больницао мегардем. фақат касе ки метавонад бачаки мара ёрдам кунад дар ҳамин моҳи шариф. бачаки мара дастгирӣ кунад. бачаи маям ки калон шуд. касе ки ранги очаш хайр ранги очашам хеле дармондара бачаки маям ёрдам мекунад.